ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. бародарон ва хоҳарон, кафеи хоҳиши граница рафтанӣ доранд. дар кафе бахадаем жугулёвский 935. инам мошиномон Toyota Highlander последний модель, мошинои комфорт. ҳар рӯз рейс дорем. метро Котельники, метро Вихино, метро Алтуфино. номера боло экран намемонем, занг занем бачако. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародароне ки аз шаҳри Санкт-Петербург, Москва, Қозоқистон рафтанӣ омадаем бошед. мо айни ҳол дар раҳи байни Пензаву Саратов. худо насиб кардагӣ бошад, граница рафтестем. бародарон хати бародароне ки кадоме гузаштания дар канали Салоҳи ҷомҳо подписатсия кунед, лайка бузухед. Я бародаронам кадоме ки рафтаниам комфортна хати мо рақамҳо рӯи экран иншоалло занг мезанам. дар канали ҳами ҳазрат подписатсия кунед. чӣ рафтеса бародар? Саҳматуллоҳи ва баракату. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алҳамдулиллоҳ ака, ба тамоми санадча мақсад ягон камбудӣ неста. ҳазору ҳамат акаи салода сад номерои акаи сало гирифтем. беҳтарина комфортш хуба яка, мақсад ягон проблема неста. дар раҳрӯрам ҳама мақсад фоиза сад хайр рафтестем. алҳамдулиллоҳ. ягон ҷо ягон гаи маи ман кад ягон не алҳамдулиллоҳ ягон ҷода гаёрам надоштанд. мақсад бо дастгирӣ мекунанд. бародаро дастгирӣ мақсад чӣ хелае? як мошинда мақсад 3 каса ёки 4 каса бе документ мақсад ҳамун калазарду ман мекунан ака меброем ҳам 500 сум метем байни ҳамун одамо тақсим мешавам 500 сум 3 каса ёки 4 каса 100 сумишон 320 сумишон. у вақте ки ҳар як кадомро проверка мекунанд у маҳал ҳар як кадомаш 500 сум пул мегиранд. ба фикрам хубтар мешавад 120 сум бута ёки 125 сум чем 500 сум додан. барои ҳам қадар бародарон кадоме ки рафтанем ба дили пул муроҷиат кунем. мошино комфортниянд. иншоалло и дурунша нишон метем, оли берунша нишонтон метем. алло ҷазои хайртон да. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.